Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. Айни замон дар Гипразем қарор дорем. Аз ин тараф ро ба сӯи мардон, дар инҷо бошад деҳқон бозор, дар ин тараф айни Гарадок ва дар инҷо бошад Чимтепа. Хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо дарвозаи Чимтепа, мактаб, масҷид, дар инҷо бошад мағоза ва ба мана ҳамин кӯча медароем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи хонаи фурӯшӣ ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 5.5 сотиқ замин мебошад. 5 дар хона дорад. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, ҳавли 4 кунҷа аст. 2 табино дорад, айниқтараш гӯем 3 табино. Дар ин ҷо як ҳуҷраи истиқоматӣ бо тақхона 8 ба 4.5 мебошад ҳуҷра. Дар ин ҷо бошад ошхона ва ҳоҷатхона бо ҳаммом. Ва ин бинои асосӣ. Дар ин бино 4 дар хона дӯстони азиз. Марҳамат, дар ноҳияи Сино ҷойгир аст. Деҳаи Сомон, гузаргоҳи 4, хонаи рақами 42. Шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ. Даруни бино дӯстони азиз, дар ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм, сеюм ва дар он ҷо боз чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхона бо ҳаммом. дӯстони гиромӣ, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ин дуюм ҳуҷра, дӯстони гиромӣ, дар ин ҷо сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ айни замон чизҳои соҳиби хона ҳастанд. Омада аз пеш мебинед ва ин бошад ҳоҷатхона ва ҳаммом. ва ин охирон, яъне панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. масоати калон дорад 8 ба 4.5 дӯстони азиз. ва дар ин ҷо тақхона дӯстони азиз, тақхонаи калон мебошад. инҷо ошхона, дӯстони гиромӣ, дар он ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом аст ва 1 метр аз қафои хона боз ҷо ҳаст. замини хона мебошад, дар ҳуҷат дохил аст. нархи ҳавлӣ бошад 825 000 сомонӣ, 75 000 доллар боз савдо мешавад ва алиш мешавад бо 3 хонага дар шаҳри Душанбе болои пул дода шавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, деҳаи Сомон, ноҳияи Сино, минтақаи Гипразем, шаҳри Душанбе. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.